салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Ҳабиб Нурмуҳаммадов бояд ба Конор Макгрегор ҷавоб диҳад. Гап дар бораи чист? Не, Конор Ҳабибро ба ҷанг даъват накард, балки бо як нағма ё худ вируси наве дар шабакаҳои иҷтимоӣ дӯсту душманонашро барои ин корро анҷом додан даъват кард. Ки мисли Конор ба пой ба қавле сарпӯши зарфи пластикиро мекушояд. Бинед, ин ягон танзиму чизи дигар нест. Ҳамаш тавассути телефон сабт шудааст ки чӣ хел Макгрегор бо пой сарпӯшро аз зарфи пластикӣ ҷудо мекунад. Инро ӯ дар Инстаграм гузошт ва навишт ки амали беҳтарин Джейсон Стэтхэм. Ман ин сарпӯши зарфи пластикиро ба хотири ту мекушоям ва ба Флойд Мейвезер мебахшам. Ин суханони ӯ маънои онро дорад ки касе ҳамин корро мисли Конор кардан наметавонад. Акнун мебинем ки душманони Макгрегор метавонанд ё на. Матео Кавачич расман бозингари Челси шуд. Хорватӣ ки ба қавле нисфи умри худро дар Реал гузаронид, соли гузашта ба тариқи иҷора дар дастаи Челси фаъолият бурд. Шояд ба ашрофзодаҳо услуби бозии ӯ писанд омада бошад ки дарҳол шартнома бастанд. Маблағи гузариш муайян нест. Фақат ҳамин ки дар сомонаи расмии бошгоҳи шоҳона хабаре нашр гардид ки дастаҳои Челси ва Реал ба ин трансфер ба мувофиқа омаданд. шумо дар бораи ташкилшавии мусобиқаи нави футболӣ дар Аврупо хабар доред. Аврупоиҳо мехоҳанд мусобиқаи наве бо номи Суперлига ташкил кунанд. Дар ин мусобиқа танҳо дастаҳои бузурги Аврупо аз қабили Реал Мадрид, Барселона, Ювентус, Манчестер Юнайтед, Челси, Бавария, Арсенал, Милан, Манчестер Сити, Ливерпул ва чанд дастаи бузурги дигар метавонанд иштирок намоянд. Безебии кор ин аст ки ҳамин дастаҳои номбаршуда дигар дар мусобиқаҳои дохилӣ бозӣ кардан наметавонанд. Масалан Реалу Барс дигар дар Ла Лига бозӣ намекунанд ё Ливерпулу Манчестер Сити дар Премер Лига бозӣ намекунанд. Ана ҳамин кор бузургони футболро маҷбур сохтааст ки дар ин бора андеша кунанд. Ҳамин кори хуб аст ё бад? Пеп Гвардиола сармураббии дастаи Манчестер Сити гуфтааст ки Суперлига футболи миллиро мекушад. Ба ки дар кор аст Ла Лига бе Реалу Барс? Гуфтааст Гвардиола. Ин сармураббиро боз чизи дигар безобита кардааст. Ӯ мегӯяд ин чиз бештар таъсири бади худро ба Ла Лига мерасонад. Бинед, бозиҳои Испаниолу дастаҳои дигари ин чемпионат ба кӣ муҳим аст? Аммо дар Англия одамо зираканд. Ҳатто дар бозиҳои дивизиони дуюми мамлакати мазкур минбарҳо пур аз одам мешавад. Дар Англия одамо намегузоранд ки футбол бимирад, гуфтааст Пеп Гвардиола. Агар Суперлига ташкил шавад, пас аксари мухлисон дигар ба Ла Лига таваҷҷӯҳ намекунанд. ширкати Nike либосҳои футболии мунтахаби занонаи Амрикоро ба фурӯш гузошт ва даромади ӯ бештар аз фурӯши либосҳои мардонаи дилхоҳ бошгоҳи дунё гардид. Ин дар ҳол аст ки ширкати Nike либосҳои занонаи мунтахаби Амрикоро дар вақти чемпионати ҷаҳон оид ба футбол миёни занон дар Фаронса баргузор гардид ба фурӯш гузошт. Ба ҳама маълум аст ки мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико феълан дар даври нимниҳоии ҷоми ҷаҳон оид ба футбол қарор дорад ки фарду онҳо рақобат мекунанд. Раҳбари ширкати Nike дар ин маврид гуфт ки аз ҳисоби фурӯши либосҳои варзишии мунтахаби Амрико мо 6.5 миллиард евро фоида ба даст овардем. Президенти Ла Лига Хавиер Тебас дар як суҳбати хоса гуфтааст ки ман зидди баргашти Неймар ба Испания ҳастам. Инро мо аз расонаҳои иттилоотӣ гирифтем. Хавиер Тебас гуфтааст ки ман намехоҳам ки Неймар ба Ла Лига баргардад. Ӯ барои дигарон намунаи ибрат шудан наметавонад. Ӯ беҳтарин футболбоз аст, аммо барои мо хислату ху бештар аз он меистад. Мо мехоҳем ба Ла Лига бозингарони хуб биёянд, аммо хислату рафтори Неймар ба талаботи мо ҷавобгӯ нест. мо тамоми кӯшиши худро ба харҷ додем то арзишҳои худро ҳимоя намоем ва имиҷи худро аз даст доданӣ нестем. мухлисони Неймар ҳар рӯз саволборон мекарданд ки тақдири Неймар чӣ шуд. охирин хабаре ки дар мавриди Неймар нашр шуд баротон хондам. сомонаи расмии телевизиони варзиш дар такя ва пойгоҳии хабарии аврупоӣ дар мавриди гузариши Адрен Рабио аз ПСЖ ба Ювентус маводе нашр кард. ним муҳофизатгари бошгоҳи ПСЖ Адрен Рабио корномаи варзишиашро дар Ювентус идома хоҳад дод. дар ин бора сомонаи расмии бошгоҳи Туринӣ иттилоъ додааст. қарордод байни футболбоз ва Ювентус муддати 5 солро ба таркиб дорад. дар сарчашма маблағи гузариши Адрен Рабио ба бошгоҳи наваш дарҷ нагардидааст.
ҳамин расонаи иттилоотӣ боз дар мавриди маблағи ҳангуфт як гузариши дигар хабар навишт. бошгоҳи «Барселона» барои ҳамлагари марказии бошгоҳи «Интер» Лаутаро Мартинес омода аст то 112 миллион евро сарф намояд. Лаутаро Мартинес соли гузашта аз бошгоҳи «Рассинги» Аргентина ба маблағи 22 миллион евро ба «Интер» гузариш намуда буд. мавсими гузашта ҳамлагари ҷавон дар ҳайати «Интер» дар 35 дидор вориди майдон гардида ба задани 9 гол ва 2 партофти головар даст ёфтааст. ҳамчунин бо тими мунтахаби Аргентина дар ҷоми Амрико ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфтааст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.